бахшида ба ҷашни ваҳдати миллӣ дар ноҳияи Муминобод мусобиқаи байналмилалии гӯштини миллии гӯштингирӣ дар сатҳи баланду диданӣ баргузор гардид. Лозим ба ёдоварист, ки дар чорабинии варзишӣ намояндагони Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш, роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳукумияти давлатии ноҳияи Муминобод ва дигар шахсони масъули соҳа иштирок доштанд. Чун анъана сараввал ба майдон наврасону ҷавонон ворид гашта ҳунарнамоӣ карданд. Сипас рақобатҳои тамошобоб бо ҳузури гӯштингирони маҳалливу номӣ оғоз шуд. ҳузури паҳлавонони саршиноси кишвар ба монанди Шарифҷон Назриев, Ғазалшоҳи Давлатшоҳ, Исроил Раҳимов, Раҷаб Халифаев ва варзишгарон аз кишварҳои Русия ва Узбекистон ба ин мусобиқаи гӯштини майдонӣ шукӯҳу шаҳомати дигарро зам мекард. Нерӯсанҷиҳои ҷолибу сертаваҷҷӯҳ дар чунин чорабиниҳо барои даст ба гиребон шудани варзишгарони номӣ мебошад, то мардум аз наздик шоҳид шаванд, ки чӣ гуна барои соҳиб гаштани шоҳҷоиза ҳарифони хешро паҳлавонон сарафканда менамоянд. Гӯштине, ки дар ноҳияи Муминобод роҳандозӣ шуд, 4 шоҳҷоиза, автомашинаҳои сабукрав ва ба истилоҳ 2 солим ҳамчун тӯҳфа ба маблағҳои калони пулӣ пешбинӣ гардид. Тӯҳфаҳои пулӣ бинобар он ки рақобатҳо мусовӣ хатм шуд, ба касе тақдим нагардид. Ба мураббӣ Иззат Худоиев барои хизматҳои шоён баҳри омода намудани варзишгарони касбӣ яке аз автомашинаҳо тӯҳфа карда шуд. ҷиҳати соҳиб шудани шоҳҷоизаи аввал Субҳиддин Халилзода бо Ҳусейн Исҳоқзода вориди майдон гаштанд ва рақобати ин ду паҳлавон ба фоидаи Субҳиддин хатм шуда, Ҳусейн бошад аз соҳиб гаштани автомашина маҳрум гардид. Якум ҳарифи ман аз ҷумҳурии Ӯзбекистон буд, ки чунон ки шумо шоҳид бошед, ду паҳлавони номдори Тоҷикистонро Муҳаммад Раҳим Сарахон ва Шодмон Ризоевро мағлуб кард. Абдулазиз номаш буд, ки ман онро шикаст дода дар даври аввал. Дар даври дуюм ҳарифи ман аз ҷумҳурии аз ноҳияи Темурмалик Шаҳрёр буд. Он ҳам хеле паҳлавони хуб мебошад, ки ман онро дар дуюм ғалибам мағлуб кардам ва ҳарифи севуми ман аз шаҳри Кӯло буд. муборизаи Наврӯзи Каримзод бо Ҳайдари Саидкабирзода хело шадид сурат гирифт. Ҳайдар паҳлавон дар ин мусобиқа нисбат ба рақиби худ бартарӣ нишон доду унвони пуршарафи паҳлавониро ҳифз карда, аз шоҳҷоиза низ бенасиб нагашт. Ман дар даври аввал ба ҳарифи худ аз шаҳри Бохтар пирӯз шудам ва даври дуюм аз ноҳияи Муминобод пирӯз шудам ва даври сеюм рақобатамон дуранг шуд ва даври чорум шоҳҷоиза автомобил моро қадрдонӣ карданд, ки ташаккури зиёд ба ҳамаи соҳибкорон ва роҳбарияти ноҳияи Муминобод. Шарифҷон Назриев бо Ғазалшоҳи Давлатшоҳ барои шоҳҷоизаи дигар даст ба гиребон гаштанд. гӯштингири сангинвазни кишвар Шарифҷон тавонист бо сарафканда кардани ҳарифаш паҳлавонии худро исбот намояд ва инчунин тӯҳфаи гаронбаҳоро низ соҳиб шуд.